салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодам. Бародаро, апо, хуҳаро адид, имрӯз мо дар муроҷиат кардагиянд ки кор ҳаст, яъне ки шаурмист. Шаурмист дар коршуна ба ҳисоби кора ҳам повар. Агар ҳамин хел нафарое ҳастанд ки масалан ҳам шаурмада кор карда метавонанд ва ё ин ки ҳам повар, фарқ надорад занай ё ки мардай, муҳимам яе ки яъне ки битона ҳамин шаурмистиро кор карда ё ин ки поварира. Шаурмисти отдельно ҳай, повараш отдельно. Яъне ки агар бошанд хел одамое ки ҳамин кора карда метавонанд, рақамое ки боло экрана дидестед, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Ва дар инҷа яъне ки зарплаташ ҳамаша соҳиби кор худаш мефаҳмона. Рақамҳои соҳиби корам метавонем ки шумо мо занг мизанед аввал барои кадомаш дар кора ва ҳамора рақамашро метавонед масалан шумо занг мизанед ва суҳбат мекунед. Тоҷики хидмонаи шаурмист дар шаҳри Москва қарор дорад ва подробниша шумо метавонед ки занг мизанед ба рақамо ё ки нависед дар ватсапи мо ки масалан ҳамин хел барои ҳамин шаурмистӣ ё ки повариш отдельно мо масалан занг занем мефаҳмонемтон ва баъдан шумо метавонед ки хати соҳиби кор яъне ки баладес прамои соҳиби кора бе ягон посредник, без ягон чи суҳбат кунед хати соҳиби кор. Ба ҳамин хотир кадоме ки ҳамин корро метавонед ки муроҷиат кунед мода ва мо пешниҳодтон мекунем, мерен кор мекунем. Обязательно фаромӯш мекунем ки договор и чизи хубай ва договор шумо вақте ки карден ягон вақт шуморо фиреб кардан метавонанд ва наметавонанд ки шуморо бигӯянд ки пултона наметавонем ё ки дигар. Ба ҳамин хотир фаромӯш мекунем, агарчи мо корро пешниҳоди шумо кунем, договор обязательно бародарад. ҳамин хотир фаромӯш намекунем боз телеграм канали мо дар комментарии якум закрепит кардагие ки дар телеграм канали мо шумо метавонед ки корҳоро яъне ки мешавад баъди ҳолатҳое ки дар рабочи рӯзона мешавад, мо аз сабабе ки дастрош дар кор мешавад яхел вақт мо фақат дар комментария бигем тилкаи телеграмно мемонем, медонед шумо прямои ҳамуҷа мешавад. Бисёр корҳое ҳаст дар телеграм канали мо ки мутаассифона мо наметавонем ки ҳар яке ба сёёмка кунем. Ба ҳамин хотир уҷа тезтар мешавад. Медонед обуна мешавем ба мо дар рӯз то 3-4 кора мо мепартем дар телеграм канали мо. Ба ҳамин хотир кадоме ки интересни ҳамин чиз метавонем ки بدرین اونجا بگیرین کلوره یا که باید رقمو زن دارن. این چی دارم دنگی هر یک شماره.